як ҳадафи стратегии давлату ҳукумат таъмини амнияти ғизоӣ марҳила ба марҳила амалӣ шудан дорад. Фаразан агар солҳои аввали соҳиби истиқлолӣ таъмини мардум бо нон ва дигар маводи аввалияи ғизоӣ маҳаки асосии ин стратегия дониста мешуд, акнун фаровон кардани ғизои солим ба мақсади аслӣ табдил ёфтааст. вобаста ба нақшаи пешбинишуда самту соҳаҳои алоҳидаи истиқлолияти ғизоӣ рушду такомул дода мешавад. бо таваҷҷӯҳ ба ин ки дар ратсиони ғизои солим моҳӣ ҷойгоҳи махсус дорад, таваҷҷӯҳ ба рушди ин соҳа хеле зиёд шудааст. Масалан, танҳо дар давоми соли 2020 теъдоди хоҷагиҳои моҳипарварӣ дар мамлакат 14 адад афзуд ва табиист ки ин афзоиш ба истеҳсолот ҳам таъсири мусбит расонид. бинандагони гиромӣ салом, ин барномаи навбатии Тавозун аст. вобаста ба он ки марҳилаи ҷамъоварии ҳосили хоҷагиҳои моҳипарварӣ шурӯъ шудааст, тасмим гирифтем ки дар барномаи навбатӣ оид ба бурду бохтҳои ин соҳаи муҳим ба шумо маълумот диҳем. нахуст таваҷҷӯҳ кунед ба маълумоти оморӣ. طبق معلومات آماری شماره خوجگی‌های موحیپروری در جمهوری تاجیکستان در سال 2018 277 عدد، سال 2019 349 عدد و سال 2020 363 عدد را تشکیل داده است. شماره خوجگی‌های گل موحیپروری سال 2018 6 عدد، سال 2019 10 عدد و سال 2020 14 عدد را تشکیل می‌دهد. тавре мебинем дар маҷмӯъ танҳо дар соли 2020 дар ҷумҳурӣ 14 хоҷагиҳои моҳипарварӣ зиёд гардидааст. сабабу омилҳои мусоидаткунанда ба рушди ин соҳа гуногунанд. аммо коршиносон мегӯянд ки омили асосӣ ҳамоно дастгириҳои фаровони давлатӣ нисбат ба моҳипарварӣ мебошад. ҷорӣ кардани як қатор имтиёзҳо барои моҳипарварон таваҷҷӯҳи бисёриҳоро ба ин соҳаи зудурасу сердаромад афзун намуд. масалан, аксари хоҷагиҳои моҳипарварие ки дар соли 2020 дар тоҷикистон ба фаъолият оғоз кардан аз ҷониби соҳибкорон бунёд шудааст. бевосита шинос шудани пешвои миллат бо фаъолияти хоҷагиҳои моҳипарварӣ ва маслиҳату дастурҳои муфиди раҳбари давлат боиси он гардидааст ки хоҷагиҳои акнун бунёдшуда фаъолияташонро ба таври замонавӣ ба роҳ монанд. барои мисол, хоҷагии моҳипарварии рахшона дар ноҳияи ашки моҳи сентябри соли равон ба истифода дода шуд, дорои муосиртарин шароиту имкониятҳои парвариш, коркард ва ба харидор расондани маҳсулот мебошад. муҳтарам ҷаноби олӣ ба мо ҳамаи шароитҳоро фароҳам овардаанд, ки аз тарафи мо фақат ба халқу ватани азизамон содиқона хизмат кардан асту баст ва мо имтиёзҳои бисёр доданд. 6 намуди андози моҳӣ озод карданд ва мо бояд аз ин имконият истифода бурда ҳосилнокии моҳиро дар сатҳи баланд расонем. хоҷагии моҳипарварӣ ашт рухшона 44 гектар заминро дар бар мегирад. оинаи оби ашт чихеле ки ҷаноби олӣ ифтитоҳ карда хоҷагиро кушодан бисёр бо санъатҳои яъне стандартҳои ҷаҳонӣ сохта шудааст ки об ҳавзҳо зиёда аз 100 тонн истеҳсол кард соли 2020 ва ба нақша гирифта шудааст ки бояд ҳамун яхдонҳо сохта дар оянд, яъне моҳиро тоза карда дар кулёнкаҳо ба фурӯш буроранд. ва боз чихеле ки ҳама дидааст, ҳама медонад, боз сехи дудкунонӣ ба нақша гирифтааст. дар оянд яке аз хоҷагиҳои хуби пеши соҳаи моҳӣ гармдӯстдор мешавад ки боз нақшаш чанд ҳавзора зиёд кардани масоҳати гектари заминаш дорад. ҳамин гуна имсол бо иштироки пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ду хоҷагии дигар дар дарраи ромити шаҳри Ваҳдат ба истифода дода шуд. вобаста ба боду ҳавои нисбатан сарди дарраи ромит, дар хоҷагиҳои навтавсиси Баҳор ва Меҳвари Душанбе асосан моҳии сардидӯст, яъне гулмоҳӣ парвариш карда мешавад. фаъолияти ин хоҷагиҳо низ ба таври замонавӣ ба роҳ монда шудааст. дар соли 2019 пешвои миллат ҷаноби олӣ муҳтарам президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон чихеле ки ҳама медонад, ба ҳама аниқ аст,
сатҳи моҳипарвариро аз андоз ва аз гумрук озод карданд. аз ҳамин сабаб бисёр корхонаҳои нав ташкил ёфт, корхонаҳои бақувват, яъне корхонаҳои охир сохта истода ба стандарти ҷаҳонӣ ба ҳамаи нозукиҳои моҳипарвариаш мутобиқ ҳастанд. ё ин ки ҷаноби олӣ рафта дар ноҳияи ваҳдат корхонаи ҷамъият дорои масъулияташ маҳдуди баҳор гулмоҳипарварӣ ифтитоҳ карданд ки ин дар соли 2020 тонн, дар соли 2021 ба нақша ба дурнамо гирифтааст 100 тонн, дар соли 23 то 1000 тонн ки ҷамъ гектараш аз 2 гектар иборат буда инкубатсиони яъне цехи моҳӣ тавлидкунонӣ барои гулмоҳӣ бисёр ба санъати калон ба меъёрҳои ҷаҳонӣ мутобиқ буда ки зиёда аз 5 миллион яъне тухми гулмоҳӣ кирминамоҳиро метавонад тавлид кунонад. ба ғарз ин хеле цехҳо дар ҷумҳурӣ мо не балки дар осиёи миёна нестанд. баъд бисёр ба санъатош ба ҷавобгӯи стандарти ҷаҳонӣ манам ҷамъият дорои масъулияташ маҳдуди баҳор сохта шудааст. ё ин ки ба ғарз вай наздики вай да бо корхонаи гулмоҳипарварӣ меҳвари душанбе инам зиёда аз 30 ҳавзҳои 50 ба 6 ба 5 сохта шуда ба истифода дода шудааст. инам бисёр бо санъати моҳипарварӣ бо стандарти ҷаҳонӣ сохта шудааст ки ҳозир айни ҳол ин корхонаҳои гулмоҳипарварӣ барои гирифтани тухми моҳии парвариш машғуланд. айни ҳол мо будем дар он корхонаҳо хизмати сафарӣ барои гирифтани тухм аз гулмоҳӣ чӣ хел бордор кардан, чӣ хел дар аппаратҳо яъне тухмбарорӣ мондан ки оянда боварӣ дорем ки соҳаи гулмоҳӣ ҳам дар ҷумҳур яке соҳаи баланд бунёд мешавад. айни замон дар ҳавзҳои мо наздики 80 000 сар гулмоҳӣ навъи ватанӣ парвариш меёбад. мо ният дорем ки соли ҷорӣ 30 000 килограмм ин моҳии нодирро ба фурӯш барорем ва соли оянда бошад нақша дорем ки 60 000 килограмм, не 60 тонна ба фурӯш барорем ва нақшаҳои ояндаи мо барои зиёд кардани ин соҳа хеле назаррас мебошад. мо бо фарзандонамон иқдом гирифтаем ки дар соли оянда адади ҳавзҳоямонро ба 70 адад расонем, яъне ки 50 ҳавзи дигар боз обод кунему истеҳсолотмонро зиёд кунем. ин мавзеъе ки шумо ҳоло мебинед, ин мавзеъ як санлох буд, як ҷои нобуде буд ки ҷамъият тасмим гирифтем аз моҳи март, яъне аз моҳи март сар карда то имрӯза ҳозир айни ҳол мебинед чӣ қадар мавзеъ зебо нозанин гаштааст. ҳам фаъолияти моҳӣ гулмоҳиро ба роҳ мондем. гулмоҳӣ ин моҳӣ ҳаст ки аз нигоҳи иқлим дар дараи ромӣ бисёр шароит барои гулмоҳӣ мувофиқ аст ва моҳӣ дар лаззат бошад, дар ғизонокӣ нисбат ба дигар моҳиҳое ки дар ҷануби мамлакат мешавад, ин фоидаовар аст. нақшаҳои ояндаи мо ҳамин аст ки бояд мо дар оянда як корхонаи коркарди моҳӣ, озмоишгоҳҳо барои парвариши моҳӣ ва инкубатсияҳо барое ки аз тухм худамон моҳичаҳоро истеҳсол карда парвариш кунем ва пешкаши сокинони мамлакат гардонем. хоҷагии калонтарини парвариши гулмоҳӣ дар ин дараи зебоманзар ҷамъияти саҳомии пӯшидаи аквапорс ба шумор меравад. ин хоҷагӣ дар майдони бештар аз 2 гектар бунёд шуда бештар аз 50 ҳавз дорад. аз соли 2008 яъне аз давраи аввали оғози кор ин ҷамъият марҳила ба марҳила фаъолияти худро васеъ мегардонад. дар тӯли 11 сол мо асосан моҳии истеҳсолкардаи худро ба шаҳри душанбе ба аҳолӣ пешкаш менамоем. моҳии мо моҳӣ яке аз соҳаи даромаднок буда парвариши он хеле муфид мебошад. баъд аз эълон намудани мораторий ва озод намудани аз андозҳо соҳаи парвариши моҳиро, ин як такони ҷиддӣ барои соҳа шуд. зеро ки мо аз ҳисоби андоз, аз ҳисоби воридот хӯрокаре ки ворид мекардем, аз ҳисоби
پول‌های مبلغ‌هایی که پسنداز شد و ما برای زیاد نمودن استحصال ماهی خیلی کمک خودشان را رسانید. از این لحاظ من می‌خواستم می‌نداری خود را به راهبر کشورمان پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان برای غمخوری‌های پی در پی اظهار نمایم. تغییرات در کار ما وارد نمودن خوراک، وارد نمودن تخمی که در کشور صادر نمی‌شد ما از خارجه می‌آوردیم. بعد از قبول نمودن این فرمان‌ها و ما خیلی مفید شد که ما مثال غذا را میاریم دیگه از باج گمرکی آزادیم. واردات آسان شد. بعد ساحه پرورش هم دیگر از اندازها که ما آزاد شدیم نرخ ماهی ما پس شد. در 11 سال فعالیت ما کارخانه ما وقتی که شروع شده بود یک قطار حوض بود تمام. خیلی که از شما می‌بینید یک ردیف حوض بود تمام. طول 11 سال ما کارخانه خود را وسیع نموده حوضهای خودمان را به شمارش را به 50 عدد حدود 1 هکتار بیشتر جا کرده. کارخانه ما کارخانه اینتنسیو بوده. در حدود این 1 هکتار ما میتونیم سالانه تا 50 تن ماهی استحصال کنیم. اگر طلبات باشه تا 50 تن استحصال کرده میتونیم به فروش براریم. ماهی بازاری. سال گذشته تقریبا 24 تن ما فروختیم از همین 1 هکتار حوض ما. این سال هم ممکن یکم زیاد شده باشه. ماهی که در آبهای خودمان میشه از حساب تازگی آب، از حساب تازگی اکولوژی در جهان ممکن که به نظر باشه. از جهت تمام از جهت تازگی هم اکولوژی تازه ماهی تازه به حساب میاد. حاضر زمستان که هست کمتر ما خوراک کمتر میکنیم نسبت به تابستان میتونیم زیادتر خوراک دادن گیریم. به خاطر که زیاد ما نمیتیم، به خاطر که هوا هم خنک است گرفتن خوراک سست بعد خوراک خوردن هضم کردن نمیتوانم. به اون خاطر خوراک نسبت به تابستان کمتر میکنیم. هر روز درجه آب رو میسنجیم. درجه آب که دیدیم اگر مطابق با خوراک باشد خوراک میتیم، نباشد نمیتیم. اگر درجه آب تا 8 درجه 5 درجه باشد ما میتونیم خوراک داد. کم باشد نمیتونیم. 3 درجه 2 درجه уже خوراک نمیخورد الکی. به اون خاطر خوراک نمیتیم. тавре коршиносон мегӯянд парвариши гулмоҳӣ нисбат ба дигар моҳиҳои гармидӯст мушкилиҳои зиёд дорад. аз ҷумла вобаста ба махсусияти хоси ин намуди моҳиҳо айни ҳол дар мамлакат заминаи воқеии таъмини гулмоҳӣ бо маводи ғизоӣ қариб ки мавҷуд нест. яъне қисми бештари хӯроки гулмоҳӣ аз хориҷи кишвар ворид карда мешавад. ҳамчунин нисбат ба моҳиҳои намуди дигар барои истеҳсоли кирмина ё тухми гулмоҳӣ шароити махсус лозим аст. мутаассифона ҳоло ин шароит дар кишвари мо фароҳам нашудааст. ҳарчанд кӯшишҳо барои дар дохили ҷумҳурӣ ба роҳ мондани тавлид ё истеҳсоли кирминаи гулмоҳӣ зиёд асту қисман самар ҳам медиҳад. در جمهوری ما استحصال خوراک ماهی به راه مانده شده است برای دیگر نوع ماهی‌ها. ماهی گلماهی ماهی که ماهی تازه بوده اون فقط خوراک را از بالای آب میگیره. برای همین این نوع خوراکی که در تاجیکستان برای ماهی استحصال میکنن بسیارتر برای ماهی‌های کولی میباشد که این ماهی‌های گلماهی را استعمال هم نمیکنند. بعد راسیون استحصال خوراک گلماهی 50-60% غذای گوشتی مثال از خوراکی آماده شده از پودره گوشت ماهی میباشد که این در کشور ما استحصال نمیشود. که حاضر در این حال برای مانده استادیم. ما تخم ماهی را در خودمان هم استحصال کرده استادیم لیکن متاسفانه یکم اقلیم خودمان که مثال سال هر وقت یک خیل نمی بیاید تخمی سال هر خیل می آید. برای همین ما گرفته استادیم تخم خود را نه که بسیارتر وارداتی آورده استیم. پیشن از دولت فرانسه می آوردیم. حاضر سال آخران که از اون طرف هواپیما که کم آمده است ایروسی آورده است. گلماهی یکی از نوع‌های ماهی هست که در ترکیب گوشت آن ویتامین ها و پرویتامین ها خیلی زیاد بوده برای سلامتی آدم این فایده مفید داره. و غیر از این گوشت گلماهی این گوشت هست که پرهیزی به شمار می رود. میکروالمنت هایی که در ترکیب آن هست از طرف
тамоми мисол пизишкҳо ҳам пешниҳод карда мешавад барои солимии дил. таркибаш витамини омега 4 дорад ки ин қариб ки дар дигар нави моҳиҳо нест. витаминҳое ки дар ин нави моҳӣ ҳаст дар дигар моҳиҳо нест. ин аз нави ҳам аз ғизонокӣ ҳам аз витаминҳо бой ва барои саломатӣ фоидаомад мебошад. гулмоҳипарварӣ аквапорт зиёда аз мана 5-10 сол шуд ки вай фаъолият дорад. вақтҳои охир вай ҳам аз ҷумҳуриҳои Франсия тухми моҳӣ оварда цехҳои инкубатсионӣ сохта. мана бо соли 21 хеле ваъда додан ба нақша гирифта шуда буд ҳама таҷҳизоти барои хӯрок тайёркунӣ гулмоҳӣ овардан ки соли 2021 ба истифода дода шавад ки дар як сол бояд 150 000 тонн хӯрокаи моҳӣ тайёр кунад. барои ин ки хӯрока барои гулмоҳӣ фақат воридот мешавад. агар ки дар ҷумҳурӣ мо ина истеҳсол кунем оянда ҳам нарх мефурод ҳам барои моҳипарварон бисёр фоидаи калон аст. тавре дар оғози суҳбат қайд кардем афзун гардани шумораи хоҷагиҳои моҳипарварӣ боиси зиёд шудани истеҳсоли маҳсулот ҳам гардид. ба хотири он ки бифаҳмем то кадом андоза соҳаи моҳипарварӣ дар мамлакат рушд мекунад таваҷҷӯҳ мекунем ба маълумоти оморӣ. соли 2019 дар ҷумҳурии тоҷикистон нақшаи истеҳсоли моҳӣ 2340 тоннаро ташкил медод. то охири ҳамон сол дар мамлакат 2749,3 тонна моҳӣ истеҳсол карда шуд. то моҳи декабри имсол аллакай дар хоҷагиҳои моҳипарварӣ 2791,7 тонна моҳӣ истеҳсол шудааст ки нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта 601 тонна зиёд мебошад. пешрафти дигаре ки дар кори моҳипарварони ҷумҳурӣ ба чашм мерасад ин ба роҳ мондани тавлиди моҳича ё кирминаmoҳӣ дар дохили мамлакат будааст. аз корхонаи воҳиди давлатии моҳии тоҷик ба мо иттилоъ доданд ки новобаста ба мушкилиҳои мавҷуда истеҳсоли кирминаmoҳӣ сол то сол зиёд мешавад. масалан агар соли 2018 дар ҷумҳурӣ 22 миллион кирмина истеҳсол шуда бошад пас ин рақам дар соли 2019 якбора ба 130 миллион расонда шуд. соли 2020 бошад дар хоҷагиву обанборҳо бештар аз 140 миллион кирминаҳои моҳӣ истеҳсол ва ба хоҷагиҳои молӣ дастрас карда шудааст. аз мушкилиҳо гуфтем. мушкилии асосӣ дар ин паҳлӯи масъала он аст ки аксари обанборҳои мамлакат мақом ё статуси моҳипарварӣ надоранд. агар ин проблема ҳал шавад моҳипарварон итминон доранд ки масъалаи таъмини хоҷагиҳои молӣ бо кирмина ба пуррагӣ ҳалли худро меёбад. дар солҳои қабла агар ду хоҷагӣ яъне тухмбарор буд вақтҳои худ дар кӯлоб сохтанд барое ки аз лелнобод ё хатлон ба вилояти мухтори кӯҳи бадахшон бурдани кирминаmoҳӣ раҳ дурӣ мекард. барои ҳамин мана хоҷагии ҳабибамоҳ дар кӯлоб сохтанд барои кирминаmoҳибарорӣ. ба ғарз ин 10 хоҷагиҳои дигар дар вилояти хатлон барои баровардан кирминаmoҳӣ иҷозат дода шуд ва цехҳо сохтанд ки кирминаmoҳиро барорад. ҳамин ҳисоб соли 2020 140 миллион кирминаmoҳӣ бароварда шуд ки ин мутобиқ аст барои иҷрои нақша дар оянд зиёд мешавад. барои ҳамин аз ду хоҷагии кирминаmoҳичабарорӣ ҳозир ба 14 адад расидагӣ. мана ҳамаи хоҷагиҳои гулмоҳипарварам бо цехҳои кирминаmoҳичабарорӣ таъмин карда сохта истоданд ки дар оянд агар цехҳои кирминаmoҳича бошад яъне истеҳсолот баланд мешавад. агар цех каму ё ай вилояти сух кашондани вай ин ҳам хароҷот дорад ҳам талаф меёбад. ҳамин сол мана хоҷагиҳоро як 50% таъмин кардем. но ба ҳар ҳол дар соли оянд мо кӯшиш мекунем ки мо бояд ҳамаи хоҷагиҳои ҷумҳурии тоҷикистона ба кирминаmoҳича таъмин кунем. ҳамин сабаб аз 2 адад хоҷагии кирминаmoҳичабарорӣ ба 14 адад расонидем онинро. истеҳсолотмона мо метавонем 10 то 15 маротиба зиёд кунем. барое ки як обанбори баҳри қайрақум мисол 53 000 гектара дар бар мегирад.
мана баҳри норак 10,000 гектара дар бар мегирад. Обанборҳо монё ки мана муъминобод вақтҳои охир мана истеҳсолота бар роҳ монд, мана нақшада буромасодан ки 285 гектара дар бар мегирад. барои ҳамин агар ҳамаи обанборҳоро ҳамон дар иддоати вазорати кишоварзӣ парвариши моҳира медоданду моҳипарварира ки ҳамон истеҳсолот дар ҷумҳурӣ баланд шавад ки дар оянд мана чӣ хеле ки мо ба чанд хоҷагиҳо сафари хизматӣ буд, мо ҳам хеле маслиҳатҳо додем ки ҳаста як яхдонҳо сохта дар клёнка ё салафан гӯем 1 кило моҳӣ тоза карда ба фурӯш хаякун ҳамон зинда бироварда бо як истеҳсол кунед, ҳамина як пешрафт кардан дар кор. Мана ба нақша гирифта шудааст ки бояд ягон цехи дудкунонӣ бароранд ки ҳамин моҳира ба ҳам намуди гӯем фаршу, намуди калбасаву намуди мана дуд кардашудаву ях кардашуда ки дар мағозаҳо дастрас нағз мешаванд бо. дигар проблемаҳои ҳалталаби соҳаро низ як рӯнамоӣ мекунем. Камбудани масоати замин барои кишти хӯроки моҳӣ. Воқеан барои ҳалли ин проблема 3 маротиба солҳои 2001, 2008 ва соли 2018 қарорҳои дахлдори ҳукумати кишвар ба тасвиб расида буд ки роҳи ҳалли ҳамаи мушкилоти соҳаи моҳипарварӣ аз ҷумла таъмини хоҷагиҳо бо замини кишти хӯрокаро нишон медиҳад. Вале ин кор махсусан дар шаҳру ноҳияҳои ҳавзаи дарёҳо ба пуррагӣ иҷро нашуд ва як сабаби камии маводи ғизоии моҳӣ ҳам дар ҳамин аст. Ҳарчанд бори дигар такрор мекунем ки масъалаи бо хӯрока таъмин намудани моҳиҳои гармидӯз қисман ҳалли худро пайдо кардааст. Мушкили дигар сайди ғайриқонунӣ ва беқайди моҳӣ будааст. Ҳарчанд ки аз соли 2016 ба ин су пеши роҳи ба қавле қочоқи моҳӣ то андозае гирифта мешавад, вале ҳоло ҳам ҳолатҳои зиёди сайди беиҷозаи моҳӣ дар обанбору кӯл ва дарёҳо зиёд аст ва дар ин самт ҷиддӣ бояд кор кард. ҳамин тариқ мутахассисони корхонаи воҳиди давлатии моҳии тоҷик мегӯянд ки барои рушди пурраи соҳа бояд майдони зери ҳафз ё ба қавли моҳипарварон оинаи обӣ на камтар аз 15 то 20,000 гектарро ташкил диҳад. дар ин сурат истеҳсоли моҳӣ дар тоҷикистон ба пуррагӣ талаботи дохилиро қонеъ мекунад ва моҳӣ ба яке аз маҳсулотҳои муҳими содиротии мо низ табдил меёбад. Зеро сифати моҳии тоҷик дар лобалои олудашавии баҳрҳо ва уқёнусҳои бузург аз беҳтаринҳо дониста мешавад. бинандагони гиромӣ, то ҷое ки имкон даст дод, проблемаву мушкилоти соҳаи моҳипарвариро бозгӯӣ кардем. Дигар аз раҳбарони вазороту идораҳо ва мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ дар шаҳру ноҳияҳо вобаста аст ки ин мушкилотро ҳар чӣ зудтар бартараф кунанду соҳаро рушд бахшанд. Зеро ҳукумати кишвар низ ҳар кори имконпазирро барои тақвият бахшидани фаъолияти хоҷагиҳои моҳипарварӣ анҷом додааст. Дастуру нишондодҳои раҳбарияти давлат ва барномаҳои ҷадиди ин соҳа то куҷо ва ба кадом сифат иҷро мегарданд вақт нишон хоҳад дод. Ин барномаи Тавозун буд. Сарбаланду пирӯз бошед.